Ассалому алейкум дӯстон. Шумо дар шабакаи Накаутижир қарор доред. Имрӯз дар бораи бозгашти Шараф Давлатмуродов гап мезанем. Пеш аз саршавӣ аз шумо хоҳиш мекунем ки ба шабакаи мо обуна шудану занголачаро гирён кардану лайка накаут карданро фаромӯш накунед. Ин оқа вақти шуморо намегирад, аммо мада мотиватсия метавад ки бо видеороликҳои ҷолиба пешкаши шумо гардонам. Дар ягон ҷо ба ҳузури штат шояд дам кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. Расман Шараф Давлатмуродов бо яке аз промоушенҳои беҳтарини дунё Беллатор шаҳрнома баст ва акнун санаи 20 октябр дар шаҳри Москва аввалин дебюти худро дар ташкилоти Беллатор баргузор мекунад. Дар ин бора Шараф дар саҳифаи расмии инстаграми худ хабар дод: "Ман омода ҳастам. Беллатор." Хотиррасон мекунем ки рекорди касбии Шараф Давлатмуродов 18-3-1 мебошад ва ӯ охирон набарди худро 12 июн дар ташкилоти OpenFC бар зидди ҷангавари бразилӣ Клебер Силва гузаронд ва бо харури 11 дугарон ғалабаро ба даст овард. Тибқи хабарҳо Шараф бояд дар турнири навбати OpenFC ки рӯзи 12 сентябр дар Москва баргузор мешавад, ӯ бояд баромад мекард, аммо пас аз шартнома бастан бо ташкилоти Беллатор муҳориба дар OpenFC атмин нашид. Ба Шараф Давлатмуродов ба ҷанги дебютии худ дар ташкилоти Беллатор омодагии хуби беусеб ва ғалабаи дурахшона орзумандам. Асос бе ҷароҳат ғалабаро ба даст оварданай. Дӯстон, шумо дар бораи ҷанги дебютии Шараф Давлатмуродов чӣ фикр доред? Фикротонро ҳатман дар таги ҳамин видео дар комментария нависед. Дастгирӣ кардани варзишгари тоҷика фаромӯш накунед. Дӯстон, чӣ хеле ки мо шумо медонем, муин аллакай ба наздикӣ дар ташкилоти Dana White Content Series дебюти худро пешкаши мухлисон ва тоҷикони ҷаҳон мекунад ва мо ҳамарӯза хабарҳо ва маълумоти тозаро пешкаши шумо мегардонем. Дирӯз муин бо Фаррух ва Хуршед Назаров ҳамсӯҳбат шуд ва ин видеоролика шумо дар шабакаи дуюми мо, яъне Touch M ма тамошо карда метавонед. Ҳамчунин ба шабакаи дуюми мо низ обуна шавед, чунки баъзе хабарҳо, промоҳо ва мусоҳибаҳо дар шабакаи дуюми мо пешкаш мегарданд. Мо дар бораи муин гафоров промо ва маълумотҳои зиёде омода кардастем ва ба наздикӣ пешкаши шумо мегардонем. ҳозир боша ба шабакаи мо обуна шудану занголачаро шатақати заданро фаромӯш накунед, чунки ММА бо мо шавқовартар аст. То видеоролики навбатӣ, хайр.